макони баргузории намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзии ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаи фарҳангии ноҳияи рӯдакӣ майдони назди шаршараи наврӯзгоҳи пойтахт ба шумор мерафт. дар ин чорабинӣ муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Сатториён ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуда тадбири мазкурро ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон, эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ ва ҳамзамон муаррифии расму русум ва оинҳои мардуми тоҷик ба ҷаҳониён нек арзёбӣ намуданд. мо кӯшиш кардем ки ҳунарҳои мардумии худро аз нав эҳё намоем. раҳмат мегӯям аз номи ҳунармандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти ҷумҳурӣ барои он ки ҳунарҳои моро қадр намуда эҳёи онро ба миён гузоштанд ва мо миннатдории худро баён менамоем. қобил ва зикр аст ки намоишгоҳи мазкур бахшида ба тантанаҳои ҷашнӣ баргузор гардида, маҳаки асосии онро намоишфурӯши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсули заҳмати кишоварзон ташкил медиҳад. зимни боздид аз майдони ҷашнгоҳ ҳозирин ба қобилияти ташкилотчигии мардуми ноҳияи рӯдакӣ баҳои баланд дода, ҷиҳати дастгирӣ ва ҳамраҳии онҳо нисбат ба татбиқи барномаҳои давлатии ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон изҳори сипос намуданд. барои муаррифӣ намудани ҳунарҳои мардумӣ, барои фарҳанги тоҷикона ва рӯзҳои наздике ки давлати азизамон мизбони яке аз чорабиниҳои сатҳи баланди минтақавӣ аст, аз он ҷумла мардумони дигар кишварҳо омада аз ҳунарҳои мо бохабар мешаванд ва ин муаррифгари миллати мо, ҳунарҳои мо дар тамоми дунё мегардад. гуфта шуд ки аҳли заҳмати ноҳияи рӯдакӣ дар мавсими имсола майдони кишти маҳсулоти кишоварзиро зиёд намуда бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосили дилхоҳ ба даст оварданд ки дар ин замина ҷиҳати таъмини бозори дохила бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ саҳми муносиб доранд. бобати ба касбу ҳунаромӯзӣ дар ноҳияи рӯдакӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида дар ин замина барои ҷалби ҳавасмандон марказҳои касбомӯзӣ фаъолият менамоянд ки барои тарбияи дурусти насли наврас ҳиссаи муносиб доранд. ҳамин буд ки ҳунармандони ноҳия дар озмуну чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва берун аз он иштирок намуда муаррифгари ҳунару санъати миллати тоҷиканд. қобил ба зикри хос аст ки намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамчунин баргузор намудани барномаи мукаммали фарҳангӣ дар ҳоле рӯйдаст гирифта шуд ки ҳафтаи равон пойтахти азизамон шаҳри Душанбе мизбони чорабиниҳои сатҳи баланд аст ва бевосита вуруди меҳмонони хориҷӣ зиёд аст. аз ин рӯ баргузории ин тадбир саривақтӣ буда барои муаррифии оинҳои ниёгон заминаи мусоид фароҳам меорад. дар қисмати дуюми чорабинӣ барномаи мукаммали фарҳангӣ бо иштироки аҳли ҳунари ноҳияи рӯдакӣ манзури ҳозирин гардонида шуд ки тараннумгари ваҳдату истиқлол ва сулҳу суботи сартосарӣ буд.